сафари ҳафтуми саргузашти ҳотами той. ҳотам рӯ ба биёбон ниҳода роҳ мерафт. баъд аз чанд рӯз ба ҷое расида дид, ки тахтасанги азимест. наздики он нишаста сар ба зонуи тафаккур монда андеша мекард. ҷураи ин дурро аз куҷо ба даст хоҳам овард? дар назди он санг дарахте буд, сар ба фалак кашида. ногоҳ ҳангоми шом буд, ки як ҷуфт паррандагоне аз канори дарёи қаҳрамон омада ба шохи он дарахт бинишастанд ва бо якдигар нутқ мекарданд. модараш гуфт: эй муниси ҷон, ҳавои ин мақом маро чандон хуш намеояд. агарчанде ки қуту дона дар ин ҷо бисёр аст. нараш гуфт: эй оромиҷон, рост ва некӯ гуфтӣ. қасди истодан дар ин мақом ба дил доштам. маро низ ҳавои ин навоҳӣ хуш наёмадааст. фардо азми ватани худҳо хоҳем намуд. модараш гуфт: албатта салоҳ дар ҳамин аст. ин ҳама суханҳоро гуфта хомӯш гардиданд. баъд аз соате модараш боз гуфт: эй шоҳи паррандагон, ин кист, ки дар ин мақом сар ба зону ниҳода ғамгин нишастааст? нараш гуфт: ин ҷавон ҳотам бини тай аст, ки бар сараш ғами азим афтода саргардон мебошад. модараш пурсид: ғами ин шахсро сабаб чист? нари парранда гуфт: эй роҳатиҷон, агар корҳои неки ин ҷавонро дар тамомии умри худ бигӯям, яке аз сади онро адо натавонам кард. аммо мухтасари калом ин, ки 6 саволи духтарро ҷавоб гуфта, барои ҷавоби саволи ҳафтум дар ин мақом омадааст. саволи ҳафтуми духтар ин, ки дури дигаре биёр ба монанди ин байзаи мурғобӣ. модараш гуфт: ин ҷавон ҷураи он дурро аз куҷо ба даст хоҳад овард? нари парранда гуфт: эй муниси ҷон, бишнав, то туро тариқи ба даст овардани он дурро баён намоям. модараш гуфт: гӯй, ки то бишнавам. нараш нақлро сар кард. дар замони собиқ дар дарёи қаҳрамон мурғонро ватан буд ва он мурғон дурре мисли дури он духтар падид меоварданд. муддатест, ки он баракат аз олам бархоста ва он ҳамаи дурҳо миёни он қисми мурғон ба дарёи қаҳрамон ғарқ шуданд. лекин аз он ҳама дурҳо як дурро ба дасти шоҳ шамнон афтода буд. шоҳ шамнон он дурро ба ҷавоҳири бешумор ва зари бисёр дар зери дарахте мадфун сохта буд. баъд аз чанд вақт шоҳ шамнон фавтида, мамлакати ӯ харобу нопайдо гардид ва ҷои шаҳри шоҳ шамнон ҳамчун саҳро шуда буд. ва он хазинае, ки малика ҳуснбону аз зери он дарахт ёфта ба даст овардааст, хазинаи шоҳ шамнон ва он дашт ҷои шаҳри шоҳ буд. яке аз он дурҳо ба дасти бурҳоншоҳи каёнӣ афтодааст. баъд аз чанд вақт бурҳоншоҳ низ афтид ва вафот намуд. мулки ӯро харобӣ гирифт. ҳамаи намакхӯрони бурҳоншоҳ аз он мулк баромада рӯ ба атрофи олам оварданд ва як зани соҳибҷамоли ӯ низ ҳамон дурро гирифта аз он ҳад берун шуд. муддате роҳ гашта хастагӣ ӯро ғолиб омад. билохир ба ҷое нишаста сар ба зонаи тафаккур ниҳод ва қазоро ба сарвақтии он зан гузари савдогаре ба он ҷо афтод. дид, ки дар канори саҳро зани соҳибҷамоле ҳамчун маҳи шаби чаҳорда нишастааст. пурсид: эй бечора, туро дар ин мақом чӣ кор аст? зани бурҳоншоҳ
ҳамаи саргузашти худро дар назди бозаргон як як баён намуд. шамари бозаргон он занро духтар хонда дар сарои худ овард ва он зан аз шоҳ дар шиками худ ҳамле дошт. ба андак вақт фарзанди нарина аз одам ба вуҷуд овард. он писар ба синни 12-солагӣ бирасид ва он бозаргон низ шарбати аҷалро бичашид. раисии он диёр ба он писар расид. аз моли бозаргон лашкари бисёре ҷамъ намуда, хазонаи шоҳонро дар тасарруфи худ овард ва аз ӯ фарзандон ба вуҷуд омада дар он мулк подшоҳӣ мекарданд. то бар замоне ки меҳтар Сулаймон пайғамбар ба вуҷуд омад ва ҳамаи билоди рӯизаминӣ ва зеризаминӣ ва ҳамаи девону париён ва тамомии навоҳии кӯҳи Қоф ва дарёи Қулузум ва ҳамаи зарҳову ҷавоҳирҳои рӯизаминӣ ва зеризаминӣ ба он меҳтари ду ҷаҳон муттеъ ва фармонбардор шуданд. алғараз он дурро аз дасти зани Бурҳоншоҳ ба маротиб ба дасти Ҳашоми Сурхкулоҳ афтод ва аз дасти Ҳашом ба дасти Меҳёри Сулаймон афтодааст. ва Ҳашому Меҳёр аз қавми париёнанд. Меҳёршоҳ дар ҷазираи барзах аст ва девони он ҳад ба ӯ ошноии тамом доранд ва ба ӯ фармонбардорӣ мекунанд. Меҳёршоҳ бо меҳтар Сулаймон ҳамном аст ва ӯро ду духтар аст. синни онҳо ба 17-солагӣ расидааст. Меҳёршоҳ аҳд кардааст ки ҳар касе замони пайдо шудани ин дурро баён созад, ман духтарони худро ба ӯ бидиҳам. аксар паризодон омада ҳеҷ кадоми эшон аз замони пайдо шудани он дур воқиф набуданд, мулзам ва маъюс гаштанд. Меҳёршоҳ китобҳои мутақаддимонро хонда дониста буд ки ин дур дар фалон замон пайдо шудааст. боз гуфт: эй ёри вафодор, замони пайдо шудани он дур ин буд ки туро баён намудам ва ин ҷавон муддатҳост ки ранҷи бепоён кашида мегардад. бинобар он ин ҳама суханонро дар ин мақом ба забон овардам. модараш гуфт: эй шоҳи биёбон, ин ҷавон чӣ гуна ба дарёи қаҳрамон бирасад ки роҳи ӯ зиёда пурбалост? нари парранда гуфт: агар ин ҷавонро ҳаёт боқӣ бошад, бирасад ва ило дар роҳи қаҳрамон ҳалок хоҳад шуд. боз гуфт: агар ба ҷониби ҷанубрӯя равад ва аз парҳои моён бо худ барад, чун ба ҳадди кӯҳи Қоф бирасад, бешаву дашти азим аз пеш хоҳад баромад ва он дашт зиёда пурофат аст. аммо дар вақти дохил шудан дар он беша, парҳои сурхи моёнро сӯзонида, хокистари ӯро дар об андохта, ба тамомии аъзои худ бимолад, ба хотирҷамӣ роҳ хоҳад гашт. тамомии дарандагон ва газандагон аз ӯ хоҳанд гурехт ва сурати ин ҷавон ба монанди нарадеве хоҳад шуд ва аз он чо ки гузашт, парҳои сафеди моёнро сӯзонида, хокистари ӯро дар об андохта, ба тамомии бадани худ бимолад ва боз ба сурати аслии худ хоҳад гашт. чун ба ҷазираи Меҳёри Сулаймон бирасад, қавми он беша ин ҷавонро гирифта ба назди Меҳёршоҳ хоҳанд расонид ва ин ҷавон матлаби худро дар миён орад. Меҳёршоҳ низ ҳамон ҳилаи худро дар миён хоҳад овард ва хоҳад гуфт ки ҳар касе замони пайдо шудани ин дурро ба ман маълум намояд, духтари худро ба ин дур ба ӯ хоҳам дод ва бояд ки ин ҳама суханҳои маро ин ҷавон дар хотири худ нигоҳ дорад ва фаромӯш накунад ки ба муроди худ хоҳад расид. боз модараш гуфт: эй мунисиҷон, парҳои моён чӣ гуна ба дасти ин ҷавон дарояд? дар ҳол нари он пари худро ҷунбонида буд ки
пари бисёре аз бадани ӯ бар замин афтод. ҳотам тамомии парҳоро аз замин чинда баргирифт. боз модааш худро афшонд. аз бадани ӯ низ пари бисёре бар замин бирехт. ҳотам он парҳоро низ чида гирифт. модааш гуфт: эй ёриҷон, ту чӣ гуна донистӣ ки ин ҷавон аз барои он дур омада ихтиёри рафтани ин роҳи пурбало кардааст? нараш гуфт: эй шоҳи паррандагон, дар қавми моён ҳар наре ки бошад аз кайфияти тамоми олам аз ибтидо то ба интиҳо огоҳу воқиф мебошанд. моддаҳоро ба ҷуз гӯёӣ ҳеҷ чизе маълум набошад ва дар охирузамон ҳамаи қавми моён барҳам хӯрда яке зинда намонад. он замон одамиёнро пардаи ҳиҷоб дар миён хоҳад афтод. умри қавми моён дуру дароз аст. нутқи паррандагон то ба ин ҷо расида буд ки субҳи оламафрӯз аз канори уфуқ дар ин маъдани зулмот сар баровард. дар ҳол ҳардуи он паррандагон аз шохи он дарахт парвоз карда ба ҷониби макони худҳо рафтанд. ҳотам ҳамаи он парҳоро гирифта ба ҷониби ҷанубрӯяи он дашт равона шуд. ба ҷое расида дид ки рӯбоҳе дар ҷое афтода дасту по мезанад ва фарёд мекунад. ҳотам пурсид: ба ту чӣ зулм расид ки ин ҳама фарёду фиғон мекунӣ? рӯбоҳ гуфт: эй ҷавон, саёде шавҳари маро бо бачаҳо ба ҳила гирифта бурд ва ман дар фироқи эшон нолаву зорӣ мекунам. ҳеҷ касе нест ки ба фарёди ман бирасад ва ту ки ба сарвақти ман омадӣ ба доди ман мерасида бошӣ. ҳотам гуфт: эй мазлум, қавми инсонӣ ҳарчанд аҳли фироқ бошанд, баъзаи эшон ҳалиму ҳоҷатбароранд. маро агарчанде ки аз ҷинси инсонам, дар табиат инсофу муруввати бениҳоят аст. бигӯ ки шавҳар ва бачагони туро саёд ба кадом ҷониб бурд, то ман рафта онҳоро аз дасти ӯ гирифта биёрам. рӯбоҳ гуфт: эй азиз, аз ин ҷо то ба макони ӯ 2 фарсанг роҳ аст ва ҳамеша кори ӯ ҳамин аст. намедонам ки дар махлуқозорӣ чӣ фоида ёфтааст ва аз қаҳру ғазаби худо чаро наметарсад. ҳотам гуфт: танаи дарахтро аз афтодани мева чӣ ғам бошад ва он саёдро аз мардумозорӣ чӣ андеша, ки ин корро пешаи худ сохтааст. агар маро роҳбарӣ намоӣ, пеши он саёд рафта шавҳару бачагони туро халос намоям. рӯбоҳ гуфт: эй ҷавон, бо ту ҳамроҳ равам, мабодо ки бо саёд иттифоқ карда маро ҳам дар қайд кашед, ҳоли ман ҳамчунин ҳоли маймун шавад. ҳотам гуфт: эй бечора, ҳоли маймун чӣ гуна буд? рӯбоҳ гуфт: ҷуфти маймун дар бешае ошиён карда буданд ва бачагони хурдсоле доштанд. рӯзе саёде расида нарро бо бачагони онҳо бо ҳила дар қайди сайд кашид. агарчанде ки маймун дар миёни ҳайвонот худро ҳаромзода, ба маънии дигар ҳилагар ва оқил мешуморад, чун рӯзи баъд пеш ояд, гирифтори қайд мешавад. алғараз он саёд бачагони маймунро гирифта ба шаҳр бибурд ва бифурӯхт. моддаи он дар фироқи бачагону шавҳари худ сар ба замин ниҳода нолаву зорӣ мекард ва аз ҷои худ бархоста дар пеши раиси шаҳр рафт ва арза намуд: эй бузург, бачагони моро саёд гирифта овард. бояд ки аз ҷониби илоҳӣ умеди хайрият карда бачагони маро гирифта бидиҳед. раис аз мардумон пурсид: бачагони инро кӣ овардааст? мардумон гуфтанд ки шавҳару бачагони ин маймунро фалон саёд овардааст. раис мулозими худро фармуд ки рафта шавҳару бачагони инро гирифта бидиҳад.
модаи маймун хушдил шуда бо мулозими раис ба тарафи хонаи саёд равона шуд ва мулозим ба дари ҳавлии саёд расида овоз кард. саёд аз хона берун омад ва маймун дар фироқи фарзандони худ бетоқатӣ мекард ва мегуфт: зуд бошанд, зуд бошанд. мулозим гуфт: эй маймун, лаҳзае сокит бош, то ин ки доди туро аз саёд биситонам. маймун хомӯш шуд. мулозим гуфт: эй саёд, шавҳару фарзандони инро чӣ кардӣ? саёд гуфт: фалон рӯз ба хизмати шумо бурда фурӯхта будам. агар бетоқатӣ мекунад, шумо шавҳару бачагони инро раҳо кунед ва он дуре ки ба ман дода будед аз ман биситонед. мулозим гуфт: мушкиле пеш омад. ҳоло бар феълу барбозии онҳо одат карда машғулӣ дорам ва маро дил намешавад онҳоро бигузорам. илоҷи дигаре бояд кард. саёд гуфт: инро низ дар қайд кашида дар назди шавҳару бачагонаш бигузор. билохир чунин карданд. раис ин ҳолро дониста дар ғазаб шуд. дигареро фармуд: рафта он саёдро бо бачагону шавҳари маймун гирифта биёр. дарҳол мулозим рафта саёдро бо бачагон ва шавҳари маймун гирифта овард. чун раис дид ки бачагони маймун аҷаб махлуқе будаанд, гуфт: бачагони маймунро нигоҳ доред. мулозимон ҳамчунон карданд. ғами маймун садчунон аз аввал зиёда шуд ва дар дил мегуфт: аз борон гурехта ба новардон мубтало шудам. алқисса баъд аз чанд рӯз бачагони маймун дар зери қайд бимурданд ва худи он дар фироқи фарзандон нолаву зорикунон баъд аз чанд вақт ҷони ширин ба ҷонофарин таслим карданд. эй ҷавон, мабодо ки мисли ҳамон маймун маро дар бало наандозӣ, гуфт рӯбоҳ. ҳотам гуфт: эй бечора, хотири худро ҷамъ дор, ман аз қабили онҳо нестам. бархез, маро роҳбарӣ намо ва ба он мавқеъ бирасон. рӯбоҳ пешпешу ҳотам аз ақиби ӯ роҳ мерафтанд. посе аз шаб гузашта буд ки дар он мавқеъ расиданд. ҳотам гуфт: эй рӯбоҳ, акнун ту худро дар ҷое пинҳон кун, то ман саёдро биҷӯям. дар замон рӯбоҳ худро дар як чуқурӣ пинҳон намуд. чунон ки офтоби оламтоб сар аз даричаи зулмонӣ берун кард, ҳотам аз ҷои худ бархоста ба даруни деҳа рафта хонаи саёдро меҷуст. билохир ба дарвозаи саёд омада таваққуф кард. марде аз хона сар ба дар карда дид ки ҷавони хубрӯе дар беруни дар истодааст. ба ҷониби ҳотам нигоҳе карда гуфт: эй ҷавон, туро дар ин ҷо чӣ кор аст? мебинам ки аз ин диёр нестӣ. ҳотам гуфт: бале, ман аз яман омадаам ва маро озоре пеш омада ва ҳукамо фармуданд ки аз хуни рӯбоҳ тамомии бадани худро бишӯй, шифои комил хоҳӣ ёфт. шунидам ки ту рӯбоҳу шағолро шикор мекардаӣ, бинобар ин дар ин ҷо омадам. саёд гуфт: эй ҷавон, чанде аз рӯбоҳ сайд кардаам, агар туро дар кор аст бигир. ҳотам гуфт: дар назди ман биёр. дарҳол саёд ҳамаи он рӯбоҳонро дар назди ҳотам овард. ҳотам дид ки яке нар, дигарон бачагони ваянд. дар замон аз кисаи худ чанд динори сурх бароварда ба дасти саёд дод ва он 7 рӯбоҳро гирифта аз он мавқеъ берун шуд. дар гӯшаи саҳро расида буд ки модаи рӯбоҳ давон давон дар пеши ҳотам омад. шавҳару бачагони худро дида рақсҳо мекард ва бачагони ӯ аз ҷои худҳо бархоста модари худро дарёфт карда ба канори худ бигирифтанд. мода аз ҷои худ бархоста дар назди ҷуфти худ омад. дид ки шавҳараш бадҳол шуда бар сари худ хокҳоро кашидаву нолаву зорӣ мекард. ҳотам гуфт:
чаро худро дар нолаву зорӣ андохтӣ? Рӯбоҳ гуфт: эй ҷавон, тоҷ аз сари ман меравад. Ҳотам гуфт: туро тоҷ кадом аст? Рӯбоҳ гуфт: нашунидаи мардон тоҷи сари занонанд, ва ин ҷуфти маро аз гуруснагиву ташнагӣ ҷон ба лаб расида ва рамақе дар бадани ин намондааст. қариб аст ки ба ҳалокат бирасад. агар ҳамин замон илоҷи ӯро намоем, зинда бимонад ваилло аз ҳаёти дунё даст хоҳад кашид. ҳотам гуфт: чӣ илоҷ бояд кард? рӯбоҳ сар таҳ карда дар фикр шуд. ҳотам боз гуфт: эй рӯбоҳ, чаро сар фурӯ мекунӣ? бигӯ, ки инро илоҷ намоем, то туро тоҷ аз сар наравад. рӯбоҳ гуфт: эй ҳотам, бидон ва огоҳ бош. агар аз ин мавқеъ рафта яке одамиро биёрӣ ва ӯро кушта, хуни гарми ӯро дар даҳони ин резӣ, зинда бимонад ва ило не. ҳотам гуфт: туро бо мардуми ин деҳа чӣ душманӣ буд ва барои шавҳари ту одамиро куштан чӣ маъно дорад? синфи одамӣ аз ҳамаи ҷонварон ба шарофат халқ шудааст. ин чӣ ҳарф аст ки мегӯӣ? агар туро яқин бошад ки шавҳари ту ба он зинда шавад, дарҳол хуни гарми одамӣ пайдо карда хоҳам дод. рӯбоҳ гуфт: албатта. ҳотам гуфт: аз кадом узви одамӣ хун дар кор аст? рӯбоҳ гуфт: кадом узве ки бошад. дарҳол ҳотам нештарро аз тирка бароварда ба раги дасти чапи худ бизад. хун ба монанди об равона шуд. ҳотам гуфт: эй рӯбоҳ, чандон ки хун дар кор бошад, бигир. дар замон рӯбоҳ нари худро кашола карда дар зери дасти ҳотам оварда хунро дар даҳони ӯ бирехт. нар рӯбоҳ хуни дасти ҳотамро хӯрда буд ки ба ҳол омад. баъд аз он ҳотам дасти худро баста гуфт: эй рӯбоҳ, аз ман розӣ шудӣ ё на? рӯбоҳи нар худро беҳтар дида бо фарзандон сари худро дар зери қадами ҳотам гузошта дуои хайр мекарданд ва мегуфтанд: эй ҳотам, мақсади дуҷаҳонии туро муяссар бод. билохир рӯбоҳ ҳотамро видо карда ба ҷониби ватани худ раҳсипор шуд.